салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Hyundai Porter ҳастай бародаро. Соли 2002 сӯзишвориш дизел. Кузов грузовой бародаро. Коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошин бародаро 100%, на ходовой, мотор, коробка ходовиш ҳамаш 100% кор мекунад. Моториш ягон камбудӣ надорад, дуд намекунад, масъала намехӯрад. Бе ягон расходе бародар, 1 сола ҳуҷҷат дорад. Ходовоиш 80%. Қарор дорад дар ноҳияи Ёвон нарша 50 000 сомон мега бародаро. Сорошна сум дар кори арзонтар мефурӯшаш. Харидори аниқ боша бо камтар муомила дорад. Аз номи канали мо агар гап занед, касоне харидор бошед, рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара асёби мошин дастрас кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда рекламаш мекунем. эълони навбатии мо бародаро муравӣ ҳастай. Соли 2023 бародар десем моҳ пеш гирифтагӣ шай. Сумаш дар кор шудагӣ бо нархи арзон фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензин, ҳолаташ хеле гуфтем беҳтаринай. састаниш хуб, ягон камбудӣ надорад, на ходовой. Фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар ноҳияи 8, нарша бародаро 8500 мега, беҳад арзонаш мега, сорушна сум дар корай. касоне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти иловагира асёби бош дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Astra F дар кузови хечибек. Солаш 95, сӯзишвори газу бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. Мошин бародаро танҳо краскаталабай, краскаш 50%, дига ягон камбудӣ надорад, мотор, коробка ходовоиш 100%, задагӣ пусдагӣ надорад, ҳуҷҷатош то сентябри 2024 муҳлат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нарша 22 000 сомон мега бародаро. чӣ хеле гуфтем, камбудиш фақат краска 50% краскаш, дига ягон камбудӣ надорад, лукам дорад. касоне ки харидор бошед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти иловагира асёби мошин дастрас кунед. ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат барои дастгириятон. бародарое ки каравани простой мепурсед, якташ ёфтем, солиш 96, сӯзишвориш газу бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. чӣ хеле мебинед бародаро, мошин тоза, мотор, коробка ходовишам созай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 35 000 сомон мега, камтар савдо мешавад бародаро, ҷои мешидагиш 34 000 сомонай. дига арзон намешидай, илтимос мега беҳтар занг назанед. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед. бародароне ки бисёртар нива мепурсиде, якта ёфтем, солиш 90, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов внедорожный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. чӣ хеле мебинед бародаро, мошин краскаш тозаҳай, мотор, коробка ходовишам созай, салон тоза, балоношам ҳолати хуб доранд. қарор дорад дар шаҳри Норак, нарша 35 000 сомон мега, илтимос мега беҳтар занг назанед, мошинхарои аниқ бошед, метавонед ки занг занед.
касоне ки чӣ хеле гуфтем хайдори аниқ бошад, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Matiz солаш 99, сӯзишвори гази бензин, кузов хечибек, объем 08, коробкаш механик, ҳолаташ хуб, мошин тоза, матоъ коробка ходовоишам бародару созай, баллонош ҳолати беҳтарин, задагӣ пусдагӣ надора, на ходвай, дуд намекунад, масъала намехӯрад, кам расходай, қарор дорад дар панҷакин бародару, нарша 16 000 сомон мегӯяд, бо камтар савдо мешавад. Бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан, рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳоихи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.